мо доим ин гапро мефаҳмем, аммо намедонем то кадом андоза ин суханҳо рост ҳастанд. барои дахиқ кардани он биёед аввал ба далелҳо назар кунем. тоҷикистон аз ҳисоби захираҳои об дар миёни кишварҳои осиёи марказӣ дар ҷойи аввал меистад. иттилооти бештарро дар ин маврид метавонед дар сомонаи вазорати энергетика ва захираҳои обҳои Тоҷикистон пайдо кунед. сарчашмаи бештарин манобеи обии осиёи марказӣ Тоҷикистон аст, аммо миқдори зиёдаш беҳуда сарф мешавад. масрафи миёнаи як шабонарӯзии об дар шаҳри Душанбе сари ҳар нафар ҳудуди 600 литр аст. сокинон тақрибан 3 баробар бештар обро масраф мекунанд. барои як шаҳрванд то 250 литр яъне меъёр муайян шудааст. яъне дар 250 литр об яъне бадан шуштан, либос шуштан, хӯрок тайёр кардан дар як шабонарӯз. аммо дар бахши кишоварзӣ 50% об бештар масраф мешавад. обро бояд сарфакорона истифода бурд. далелҳо мегӯянд дастрасии аҳолӣ ба об беҳтар мешавад, аммо танҳо 7.1 миллион шаҳрванди Тоҷикистон ба оби нӯшокӣ дастрасӣ доранд. об ҳаст, аммо дастрасӣ ба он мушкил аст. об сарвати табиат аст. дарёву рудхонаҳо бо роҳи худ равонанд. ҳар кас ҳар гунае ки хоҳад онҳоро истифода мебарад. оё об ҳам қонуну қоида дорад? яъне моддаи 13 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон чунин садо медиҳад. об, замин, сарватҳои умуман табиӣ моликияти истисноии давлат аст ва давлат барои истифодаи шаҳрвандон яъне кафолат медиҳад. об ҳам қонуну қоида доштааст. дар баробари ин ҳар шаҳрванд бояд масъулият дошта обро беҳудаву баҳуда сарф накунад. ҳоло бошад чанд тавсияи хуб барои тозаву фаровон нигоҳ доштани об. марҳамат. оби қубурҳоро сарфакорона истифода барем. оби қубурро беҳуда кушода намонед. агар қубур вайрон аст, зуд онро таъмир кунед, то ки ҷорӣ набошад. ҷӯйбору дарёчаҳои назди хонаатонро тоза нигоҳ доред. маводи кимиёӣ ё ифлосро ба дарёчаҳо нарезед.